ма туро ба 7-ум қабати дузах мебарам ва дар он ҷо бо падари ту вомехӯрем. ӯ аллакай рӯҳам бой дод. ма аллакай бой додам? майлаш сосиска. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Колби, Леон камару Усманро 2 маротиба шикаст дод. Ту бо Усман муҳорибаҳои наздик гузарондӣ. Ба фикри ту Леон аз Усман дида рақиби вазнинтар мешавад? Не, ин ҷанг аз зидди Усман дида осонтар мешавад. Ман бо Усман дар баландӣ карьера ҷангидам. Ӯро боша бахташ баландӣ кард ва дар охир наҷот ёфт. аммо боз киро ӯ шикаст додааст? Серонаи 40-соларо? Не, Диази 40-соларо ва Рики Уотерсро? Рӯйхати ӯ чӣ гуна ҳайрон карда метавонад? Леон, ту оиди рӯйхати рақибони ӯ чӣ гуфта метавонӣ? ту худат киро шикаст додаӣ? Вудлиро? бале, медонӣ ман барои чӣ Вудлиро шикаст додам? Барое ки ту аз ҷанг зидди ӯ даст кашидӣ. Ту зуком доштӣ ва ту тарсидӣ ки бо ӯ ба ҷанг бароӣ. Танҳо барои оне ки туро оби биният рехт. Зукоми оддӣ. ту чунон сахт тарсидагӣ будӣ ки аз муҳорибаи унвонӣ зидди Усман отказ кардӣ. Ана чӣ гуна ту тарсончакӣ? Ту аз ҳама тарсончаки асосии дивизиони моӣ. эй, сари кали худро ба тамошобинон нишон де. онҳо ин чизро дидан мехоҳанд. сари каладро нишон де. савол ба Томсон, агар ҷанги асосиро ба назар нагирем, ба фикри ту айни замон Шавқат барои ту аз ҳама рақиби вазнинтар аст? фикр мекунам ки бале, ин шахс бебохт аст. ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро фавран ба анҷом расондааст ва ман ба UFC ва мухлисон нишон додан мехоҳам ки ин камарбандро гирифта метавонам. аз ҳамин сабаб ман бояд баромада ин шахсро шикаст диҳам ва баъд ба пеш ҳаракат кунем. аммо ӯ рақиби хеле сахт аст ва ман тайёрам. савол ба Шавқат. Томсон стили ғайриоддӣ дорад. Футвор, карате. гӯй ки стили ту ӯро чӣ гуна манъ мекунад ва умуман стили ту чӣ гуна аст? Тоза MMA. савол ба Тони Фергюсон. Тони, вақте ту баромадӣ ба Педи нигоҳ карда чизе ишора кардӣ ва доимо ба он назар мекунӣ. гӯй ки дар ин ҷанг ягон чизи шахсӣ ҳаст? не, ягон чизи шахсӣ нест. ман танҳо ба ин ҷавон дарс додан мехоҳам. ман хашмгин нестам, аммо ӯро рӯзи якшанбе ҷанги ҷиддӣ интизор аст. ман чеҳраи ӯро пур аз хун мекунам. хандиданро бас кун, лох. савол ба Педи. чӣ гунае ки мо медонем пеш аз турнир ҳама оиди стили ғайриоддии Тони гап мезананд ва барои ман шавқовар аст. ту муҳорибаҳои ӯро дидӣ ва гуфта метавонӣ ки ӯ стили ғайриоддӣ дорад. бале, ӯ дар ҳақиқат стили ғайриоддӣ дорад. аммо ман бояд ки танҳо дар фикри худ бошам. ман дар ин лагер ҳамин корро кардам. ҳамаи таваҷҷӯҳ ба худам буд ва ман бақувваттар шудам. тамом. савол ба Колби Ковингтон. дар саҳна дигар ҷангорони вазни нимёна низ ҳузур доранд. ба фикри ту дар ҷанги Шавқат ва Стивен ки ғолиб мешавад? ин чиз ба ягон кас дар кор нест. одамо барои маро дидан омаданд. ман ситораи калони ин турнирам. одамо барои онҳо наомаданд. ва чаро ки ман бояд оиди онҳо фикр кунам? Колби, даҳонатро пӯш. ман ҷангори асосиям. ман ҷангори асосиям, Колби. аз ту дида ман зиёдтар амрикоиям. даҳонатро пӯш. вау, бо ки таркида истодааст? Тони, ман туро мухлисӣ мекардам. ман Амрикоро дӯст медонам ва ман ба ҳар ҳол туро мухлисӣ мекунам, чунки ту амрикоӣ ва 7 маротиба пайдарҳам шикаст нахӯр, бародар. Колби, ту дар вазни ман қарор дорӣ, фаромӯш накун ва ту дар навбатӣ. бародар, ту дар вазни аз ҳама сабуки UFC. ту чӣ гуфта истодаӣ? 14-2 рекордҳо дар нокаутҳо, 6 мағлубияти пайдарҳам. ин дар вазни сабук аст, на ин ки дар вазни нимёна. бале, чунки ту дар вазни мардҳо намеҷангӣ. ҳама медонанд ки вазни мо аз ҳама вазни асосӣ аст. эй, худро таъриф карданро бас кун, ба дигар кор машғул шав. ба фикрам ту ҳоло ҳам дар нокаутӣ баъди ҳамон зарбаи Майкл Чендлер. шояд, аммо ман бедор шудам ва фаҳмидам ки ман амрикоии ҳақиқиям. ту ҳоло ҳам дар девори хона арвоҳҳоро мебинӣ ва писаратро аз он ҷо мебарӣ. тамоман фарқ надорад. камарбандҳо ягон ҷо намешаванд ва камарбандҳо дар Амрико мемонанд.
бале мебинем. ин комплимент буд. бале суханҳои ман ҳам рӯзи якшанбе ма туро мухлисӣ мекунам. рафтем колби ин корро мекунем. рафтем дастаи амрико. бале дастаи амрико. рафтем ахмақҳо. рафтем. камару усман гуфт ки колби ситораи вазни нимёна аст. колби чунин эҳтиром аз ҷониби яке аз рақибони асосиятро шунидан чӣ маъно дорад? валион оё ту пушаймон ҳастӣ ки аз аввал бо колби ҷангидан намехостӣ? албатта усман беақл нест ва чӣ гуфтанашро медонад ва ӯ барои ҷанг бо ҳар дуи мо пул гирифтааст ва ҷанг бо ин лох ба ӯ ягон чиз наовард. леон аз рӯи суханронӣ дар назди усман ҳеҷ аст, лекин туро ӯ ба накаут равон кард ва ин аз ҳама чизи асос аст. ӯ маро накаут кардагӣ нест. ту чӣ гуфта истодаӣ? довар иштибоҳ кард. ман ӯро тамоми 5 раунд задам. лекин туро ӯ дар дуюм ва сеюм ҷанг зад. ту беақлӣ. ба назари ман ту аз ҳама ҷангвари беақл дар ташкилоти UFC. бародар, ту воқеиятан беақлӣ. рӯзи якшанбе ман туро ба он ҷой мебарам ки ту будан намехоҳӣ. ман туро ба 7-ум қабати дузах мебарам ва дар он ҷо бо падари ту вомехӯрем. савол ба леон эдвардс. аён аст ки аз ҷониби колби ин кор на он қадар хуб буд. ин чиз оиди ӯ ҳамчун одам чӣ мегӯяд? педи, ту кам гап зада истодаӣ. ин ҷанги дилгиркунанда аст барои ту ё ин ки ту аз тони метарсӣ? ӯ аллакай рӯҳам бой дод. ма аллакай бой додам? майлаш сосиска. туро ҳатто дар кишварат дӯст намедорам. бародар, туро ҳама дӯст медорам ва вақте ки ту дар замин беҳуш хоб меравӣ, хеле ҷолиб мешавад. ман оиди ту ҳатто фикр намекунам бародар. ман медонам, аммо ман ҳам. ту боз як зинаи дигаре ҳасте ки дар пеши роҳи ман истодааст. аммо ту хавотире ки ман туро дар инстаграм маҳкам кардам. ман хавотирам? Ту хавотирӣ, чунки ту маро маҳкам кардӣ. ман духтар нестам ки одамонро маҳкам кунам. ба ман фарқ надорад. ман ба ту ҳатто назар намекунам писарбачаи хассосӣ. ман писарбача нестам, ту писарбачаи, чунки маро дар шабакаҳои иҷтимоӣ маҳкам кардӣ. о худо, мардаки калон, лекин ба монанди кӯдакони 14-сола рафтор мекунад. ягон кас ӯро мефаҳмад? ман ягон сухани ӯро намефаҳмам. майлаш, фаҳмидан дар кор нест, аммо вақте ки ман дар болои бадани беҳуши ту меистам, ту мефаҳмӣ ки кадоме аз мо кӯдак аст. орзу кун, орзу кардан гир. ин кор намешавад. чеҳраи ту пур аз хун мешавад. ман ин чизро мехоҳам. маро чо кун. чӣ гуна ки мегӯӣ?